ҳазор раҳмат барои дастгирии бародари мо раҳима шумоам баракатш бута. муракшо барои ҳама мо бародароям мотиватсия кардам беҳтарин ҳама бо даваш бошам сахт мегирам ҳазор раҳмат ба бародарон мо ки инаи дуюм мошинае дирӯз ба самандарам тӯҳфа кардам имрӯз ба нурулло ман фикр мекунам акай раҳим ба дигар ба ҳеҷои тоҷикам худо хоҳад дар оянда мотиватсия сахт мешавад ки онҳоям ғалаба бисёр кам. мо табрик мекунем айноми акай раҳим ки мақсад барои бачаҳо бояд мотиватсия шавад рамисо бо ҳаракатҳои хубишон кам ина нурулло аз ҳама муҳимаш бояд ки коре кунем ки фоидаи мо заррае ҳам бошад ба ҷомеа расад. аз ҳама муҳимаш ҳамин аст.